ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, боз як манзили истиқоматии фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, чорхонага дар маҳаллаи Борбат, доми рақами 26, ҳамин бино ошёнаи якум. Дар инҷа бозори Сомонӣ мана меҳмонхонаи Шарора ва дар ин тараф бошад беморхонаи марказии шаҳри Кӯлоб аст. Мана дӯстони гиромӣ, хона аз роҳи калон ҳамагӣ 50 метр дуртар, хона имрӯзаи мо ҳамин аст. Мана тирезаҳо аз берун дорад, хуб решётка ҳам гирифтагиянд, кондитсионер, подъезди мо дута даромадгоҳ дорад, мана яке ва дар инҷа бошад дуюмаш. Хонаи имрӯзаи мо ҳамин аст. Дари даромадгоҳ хеле қиматаи бародаро, тақрибан худаш 3,5-4 ҳазор сомон аст. дохили хонаи имрӯза шудем. Масоҳат ҳамагӣ 105 метри квадратӣ, чорхонага. Як хона, дуюм хона ва сеюм хона, чаҳорум хона. Дар инҷа бошад ҳаммом, ҳоҷатхона аст, ошхона аст ва балкон. Марҳамат дӯстони гиромӣ, ин ҳаст хонаи якуми мо. Абои гирифтагӣ, хонаҳо ҳама поланд, тирезаҳошон пластикӣ, решётка гирифтагӣ, подоконник, пардаи нағз часпондагиянд. Мана потолок ва қандил ҳам дорад. Чӣ хеле медонед, дар ҳама хонаҳо бародаро расход мекунед. Ва ина хол ҳаст, калидор якта, боз дутаи дигар калидорак хушрак. Инҷа кушоди нағз. ҳам хеле рост мерем бародаро, мешавад хонаи дуюми мо. Хонаи дуюми мо хонаи хоб аст. Мана тиреза бошад, тарафи пеши биноро нигоҳ мекунад. Спални, телевизор, абои гирифтагӣ, дари хуб дорад. Ва инаш бошад ҳаст сеюм хона. Хонаи сеюм ба ҳисоб меравад, ки кондитсионер дорад. ҳамин хона ҳам ҳамин хел таъмираш хуб аст. Ва инаш бошад ҳаст чаҳорум хонаи имрӯза. ҷейвонҳои худсохт дорад, ҷейвонҳои нағз. Дар ин тараф ҳам боз кардагиянд ҷейвон. яъне 4 хонаро нишонтон додум дӯстони гиромӣ. Меравему дохили ҳамома нишонтон дидам. Мана инаш ҳаст ҳамом. ҳамоми мо ҳамин аст. мана таъмираш хеле таъмири хуб, боз термексам дорад. дар инҷа бошад ҳоҷатхона. мана ин ҳоҷатхона аст. ва инаш бошад ҳаст ошхона. ошхона. ва ин тарафи хона бошад, тарафи пушти биноро нигоҳ мекунад. аз ду тараф тирезаҳо дорад. як бор ҳамин масъалаи оба дидан дар кор. об ҳаст бародаро, мушкилӣ нест. мана кухни гарнитур ҳаст. дар инҷа хитон дидед, ҳама меда расход кардагиам бародаро. ин хел мегардем. дар инҷа як балкони хеле калони хуб дорад, бо унҷа маҳкам кардагӣ аст. дар зериш метавонед ки тамоми чизотонро ҷой кунед. нархи хонаи имрӯза 495 ҳазор сомонӣ. 495 ҳазор сомонӣ. рақамҳои соҳибмулк ҳаст, занг занед, муомила кунед.